Дар оғози боз як ҳафтаи нави корӣ барномаи хабарӣ тақдими шумо. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам. Салом. Нахуст мебинем, ки мавзӯи имрӯз, 12 ноябр, кадомҳоянд. Теъдоди кушташудаҳо 49 нафар будааст. Пайвандони маҳбусони зиндони шаҳри Хуҷанд, ки дар пайи ошӯб кушта шуданд, мегӯянд, онҳоро нагузоштанд, то ҷасадҳоро бубинанд. Ҳадаф дивизияи 201 буд. Мақомоти интизомии Тоҷикистон 12 нафареро боздошт карданд, ки гӯё ба анҷоми амали террористӣ омодагӣ мегирифтанд. Ва хушксолӣ таҳдиди нав ба мардуми Афғонистон. Созмонҳои имдодӣ мегӯянд, мумкин аст бештар аз 2,5 миллион нафар ба гуруснагӣ рӯбарӯ шаванд. Хатари азӣ биомадем, ки ҳечи набуд, хушҳалӣ буд, не нун буд, не ҳов буд, не дига буд. Аз балбахтӣ ва аз парешанӣ биомадем. Бо гузашти 5 рӯз аз ошӯби маҳбусон дар зиндони сеи шаҳри Хуҷанд, манобеи наздик ба тафтишот аз теъдоди бештари зиндониёни кушташуда иттилоъ медиҳанд. Ба гуфтаи ҳамин манобеъ, шумораи маҳбусони ҳалокгашта то ба 49 нафар мерасад. Ҳарчанд то ба ҳол танҳо ному насаби ду корманди маҳбаси се, ки шаби исьён ҳалок шуданд, нашр гардидааст. Пайвандони бархи маҳбусони кушташуда дар суҳбат бо Маъсуми Муҳаммадраҷаб гуфтаанд, ба онҳо дидани рӯи фарзанди кафанпеч ва хондани ҷанозаро надоданд. Руқия Исмоилова, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, мегӯяд, субҳи 8 ноябр ҷасади фарзандаш Баҳром Исмоилови 23 соларо кормандони пулис ҳамроҳи гурбон дар яке аз қабристони ин маҳал дафн карданд, вале нагузоштанд, касе аз хешон наздик шавад. Гуфтам, ин як текак бача ман, ин бачи мами не, мегӯ, бачи шумо ин. Яъне надидед рӯи? Надидем, надидем. Аз кори қабристон ба овард, аз кори гифта ҳамин қадар беним, го моя милисаҳо кашол када, усул дод гуфтост, дари масҷида сахт кардост, мумкин неми, мумкин не, гуфт. Дари қабристони пешта гифт милиса. Ақаллан гуфтанд, ки аз чӣ ба ҳалокат расид? Не, не. Мисол, чӣ хел кушта шуд, нагуфтанд? Масалан, фарзанди шумо масалан ба ҳалокат расидаги, нагуфтанд, сабаб чӣ шуд? Не, не. Шарҳ надоданд. Чӣ гуфтигошон не, ҷанг шудаги инҳо, якдигаршки ҷанг шудаги, айби худошон, айби худошон мегӯяду намегӯяд, ки инҷа айби худошон ҷанг кунад, ҳайгонҷош мешиканад, почкаш мешиканад, то ҳамин дараҷаи мурдагиша намегӯяд ку охи. Нагуфтам, бо кӣ ҷанг кардаги? Не. Иншам нагуфтам. Руқия Исмоилова гуфт, ки писараш 5 соли пеш ба 12 соли зиндон маҳкум шуда буд. Мақомот дар телефони ҳамроҳи ӯ наворҳои ҷангҷӯни гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ дар Сурияро пайдо карданд. Дар ҳамин ҳол, мақомоти интизомии Тоҷикистон як шабакаи ҷиноиро ошкор карданд, ки гӯё мехостанд пойгоҳи низомии 201 Русияро дар Душанбе тарк кунанд. Гуфта мешавад, ҳадафи ин амали террористии онҳо қасос гирифтан аз амалиёти низомии Русия дар Сурия будааст. Мақомот то анҷоми тафтишот ва содир шудани ҳукми боздоштшудаҳо аз ироаи ҷузъиёт худдорӣ меварзанд. Мирзонаби Холиқзод дар ҳамин бора мегӯяд. Мақомоти интизомии Тоҷикистон як гурӯҳи 12 нафареро, ки қасди тарконидани пойгоҳи 201 Русия дар маҳаллаи Гипроземи шаҳри Душанберо дошт, боздошт карданд. Саркардаи ин гурӯҳ, тавре гуфта мешавад, Суҳроб ном дошта, сокини ноҳияи Ваҳдат мебошад. Ва Суҳроб ҳангоми пурсиш ҳатто дар камера, дар навори видеоӣ низ иқрор кардааст, ки он воқеан мехост ба нишони ин ки Русия дар кишвари Сурия бо амалиётҳои низомии худ алайҳи мардум амалиётҳо анҷом медиҳад, ин ҳадафи худро мехост пиёда кунад. Ва Суҳроб дар навори видеоӣ гуфтааст, ки инҳо душманони Аллоҳ ҳастанд ва аслан инҳо душманони мусулмон ҳастанд. Вай як ҳангоми пурсиш аслан аз ин ҳарфҳои худ изҳори пушаймонӣ накардааст. Ҳангоми пурсиш рӯзи якшанбеи гузашта, ки дар маҳалла дар Гипрозем, яъне дар назди дарвозаи дивизияи 201 Русия сурат гирифт, дар ҳузури шоҳидон вай иқрор кардааст, ки воқеан ҳадафаш ҳамин буд ва ҳамроҳи 12 нафари дигар дар шаҳри Душанбе машварат доштанд, ки ин амалиётро анҷом диҳанд. Ва ин машварати онҳо дар назди цирки шаҳри Душанбе сурат мегирад, ки аз тарафи мақомоти интизомӣ ё худ амниятӣ боздошт мешаванд. Мақомоти интизомии Тоҷикистон ин хабарро тасдиқ мекунад ва мегӯяд, алайҳи инҳо парванда боз шудааст, аммо ба хотири ин ки рӯи ин муҳри сиррӣ зада шудааст, ҷузъиёти он шарҳи бештар дода намешавад. Ва мегӯянд, ки то анҷоми ин қазия дар додгоҳ дар робита ба ин масъала онҳо худдорӣ мекунанд. Тавре шоҳидони айнӣ, ки замони пурсиши Суҳроб ширкат доштанд, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки инҳо аз аптекаҳои шаҳри Душанбе он маводҳоеро ҷамъоварӣ мекунанд, ки аз онҳо маводи мунфаҷира мешуд омода кард, ва пас аз он ки инҳо ин маводҳоро ҷамъгирӣ мекунанд, дар вақти маслиҳату машварат боздошт мешаванд. Вале онҳо дар вақти пурсиши муфаттишон гуфтанд, ки дар ибтидо онҳо мехостанд, ки чанд нуқтаҳои шаҳри Душанбе, аз ҷумла мактабе, ки дар он фарзандони пойгоҳи 201 Русия таҳсил мекарданд, тарк конанд ва баъд даст ба пойгоҳи 201 Русия бизананд. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Паҳлавонони тоҷик дар мусобиқоти қаҳрамонии самбои ҷаҳон дар шаҳри Бухарести Руминия чор медал, як тилло ва се нишони биринҷӣ ба даст оварданд. Аз он ҷумла ду нишонро шогирдони мураббии варзидаи гӯштӣ Муҳаммадшариф Сулаймонов соҳиб шуданд. Хушқадам Хусравов дар вазни 62 кило медали тилло ва бо ҳамин унвони қаҳрамони ҷаҳонро касб кард. Нарзуллои Латиф ва Барод Юсуфӣ бо Муҳаммадшариф Сулаймонов суҳбат намуда, аз ӯ пурсиданд, ки чаро ба ин сабқат нарафт. Ман боварӣ доштам, ки ё Хушқадам, ё Акмалиддин, умуман ҳамин бачаҳои шогирди ман, ягонташ иншоаллоҳ чемпион мешавад. Маъмулан дар варзиш варзишгар ҳамроҳи мураббӣ дар мусобиқот, бахусус мусобиқоти байналмилалӣ, ширкат меварзад. Бигӯед, ки чаро шумо дар ин мусобиқоти ҷаҳонӣ ҳамроҳи шогирдони худ набудед? Асоси рафтани дар мусобиқа ширкат кардан ин маблағ аст, маблағгузорӣ кардан дар кор, чунки мана давлатҳои Қазоқистону Гурҷистону Русия ва дигарҳо қариб 10-12 мураббӣ ширкат меварзад, доварон ширкат меварзад. Ин ба фикрам аз набудани маблағ, чунки имрӯзҳо он қадар дар сатҳи баланди иқтисодии ҷумҳурии мо қарор надорад. Лутфан бигӯед, ки Хушқадам нисбат ба дигар шогирдони шумо бо кадом хислатҳо фарқ мекунад? Дар масъалаи тамрин кардан аввал хислаташ ҳаме, ки ҷиддӣ рафтор мекунад, ҷиддӣ меҳнат мекунад. Ягон соати тамрине, ки ман ҳамин қадар тӯли чанд солаҳо машқ додамаш, 10-15 солаҳо, аз тамрин қафо намондааст, машқ ҷиддӣ мекунад. Ва хислати дигараш ҳамин аст, ки наметарсад, наметарсад аз ягон ҳариф. Чанд сол дорад Хушқадам? Ӯ ҳоло 25 сола аст. Айни камолоти варзишгар ҳамун давраи пурқувватии инсон, синни соли 24, 25, 26, ва умуман дар пеш аст, боз ҷавон аст. Ташаккур барои суҳбати ҷолиб. Сабқати ҷаҳонӣ оид ба самбо дирӯз ба поён расид ва мо мунтазири бозгашти варзишгарони тоҷик хоҳем буд. Ба ҷони миллионҳо нафар дар Афғонистон дар баробари тиру туфанг хатари дигар таҳдид мекунад. Ин ҳам гуруснагӣ бар асари хушксолист, ки аллакай ҳазорҳо нафарро маҷбур ба тарки макони зист намудааст. Акнун мардум ба маконҳое кӯч мебанданд, ки манбаъе барои даромад ва имконе барои зинда мондан дошта бошанд. Тоири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. Дар ин урдугоҳ 223 ҳазор паноҳандагони афғон зиндагӣ мекунанд. Ҳамаи онҳо аз хушксолие гурехтанд, ки ҳосили киштзору чорвояшонро нобуд кард. Муҳиддини 35 сола ба ин урдугоҳ аз вилояти Бодғиз аз ғарби Афғонистон омадааст. Ӯ ба сафи хешовандонаш дар ин ҷо пайваст, ки аз дасти хушксолӣ ҳама чиро талаф доданд. Дар урдугоҳ фақат об ҳаст. Барои ғизо бояд ба қавле ҷон бикананд. Ба ин طاقت نمیشه کاکو. دیشب همی تو خونگی بود، عمل همی خطرکم همه مریض، اما مقدارم نداری که به دکتر ببری. دیگه ما چیکار کنیم؟ از اینکه بیای مر بکشی، همه به یک کرات خلاص کنی بهتر. Муҳиддин мисли дигар мардуми урдугоҳ бекор аст ва хонаводааш аз ҳисоби кӯмакҳои башарии ҳукумат ва созмонҳои хайрия зиндагӣ мекунад. Ҳар як паноҳҷӯ ҳамчунин барои ниёзҳои аввалия ва зиндагӣ кӯмаки якдафъаинаи 80 долларӣ мегирад. Баъдан бояд худашон ҳисобашонро ёбанд. Ба гуфтаи барномаи озуқаи Созмони Милал, дар бисёре аз навоҳии Афғонистон мардум ғизои кофӣ барои хӯрдан надоранд ва бештар аз 2,5 миллион нафар дар вартаи гуруснагӣ ҳастанд. Ба гуфтаи мақомот, вазъи мушкил дер давом мекунад. معلوماتی که ما داریم، پیش بینی هایی که صورت گرفته، قرار است که ما 2 سال دیگر هم مسئله خشکسالی در افغانستان تجربه بکنیم. اما قطعا در رده های بالا به ارتباط رفع از معضل تصامیم اتخاذ میشه. قطعا جامعه جهانی در کنار مردم افغانستان هست به خاطر رفع از این معضل و ما هم منیس دولت افغانستان از هر طریق ممکن اقدام میکنیم تا بتونیم به این معضل رسیدگی بکنیم. به تخمین سازمان‌های بین‌المللی خیریه اگر به افغانستان فوراً کمک نشود ممکن است تعداد مردم در ورطه گرسنگی در سال آینده از 10 میلیون نفر هم بگذرد، یعنی از 4 یک حصه مردم افغانستان. شما برنامه خبری رادیوی آزادی را تماشا دارید. بازبینی قرار از سوی دادگاه عالی اقتصادی خوجند پیروان کلیسای سونمین یکی از رویه‌های مذهب پروتستانتی دین نصرانی را ناراضی کرده است. بحث مقامات با سازمان سونمین سونبوگیم از سال 2014 به این سو ادامه دارد. در گذشته دو بار بحث دادگاهی به فایده این سازمان میسیونری کاریگی حل شده بود. جزئیات از مولا رجب یوسفی. دادگاه عالی اقتصادی تاجیکستان به بررسی دعوای کلیسای سانمین در شهر خوجند شروع کرده است. مسئولین این کلیسا از قرار دادگاه اقتصادی ولایت سغد ناراضگی دارند که بر اساس آن باید دو بنای مربوط به این سازمان به اختیار شعبه معارف شهر خوجند برگردانده شود. بحث کلیسای سانمین با شهرداری خوجند و همین طور دانشگاه دولتی شهر خوجند 4 سال به این طرف ادامه دارد، اما در گذشته در 2 مرتبه دادگاه اقتصادی دعوای مقامات را رد کرده و بحث را به فایده کلیسای سانمین حل کرده بود. اما در گذشته دادگاه اقتصادی ولایت سغد بحث کلیسای سانمین با مقامات شهر خوجند و دانشگاه دولتی خوجند را به نفع کلیسا حل کرده بودند. اخیراً دادگاه اقتصادی ولایت سغد قرار خود را تغییر داد و بحث و قرار کرد که باید 2 بنای عبادتگاه کلیسای سانمین به اختیار شعبه معارف شهر خوجند برگردانده شوند. هر دو طرف در این بحث دلیل های خود را دارند. مقامات میگویند قرار رئیس شهر خوجند از سال 1998 که 2 بنا را به اختیار کلیسا داده بود نادرست است و باید بنا به اختیار شعبه معارف برگردانده شود، اما مسئولین کلیسا به حق بودن خود پافشاری دارند. بحث کلیسای سانمین با مقامات شهرداری خوجند در حال صورت میگیرد که یکی از راهبان این کلیسا بهرام خالمتوف سال پیش با اتهام برانگیختن کینه و عداوت ملی و مذهبی به 3 سال زندان محکوم شده بود. برنامه خبری رو ادامه میدیم. هفته گذشته در شهر کولوب سالگرد تئاتری را جشن گرفتند که زمان درگاه فعالیت هنرمندان شناخته تاجیک اودینا هوشیموف، عبیدالله رجبوف، دولتمند خولوف بوده است. نخستین رهبر این مؤسسه در چند سال پیش سید علی ولیزاده بود و حالا نیز این تئاتر با نام این شاعر و حافظ شناخته تاجیک عمل میکند. هنرمندان тоҷик 80-умин солгарди театри мазҳака мусиқӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кулобро таҷлил карданд. Ҷашнвораи имрӯза идомаи мантиқии ин ҷашнвораи ҳунарпешагони тоҷик аст. Дар ин чорабинии фарҳангӣ, ки 8 ноябр дар рӯзи театри тоҷик рост омад, ҳунарпешагону санъаткорон ва намояндагони мақомоти давлатӣ ширкат карданд. Ҳунармандони ин театрро бо мукофотҳои давлативу ифтихорномаҳо қадрдонӣ намуданд. Театри мазҳакавии мусиқии шаҳри Кулоб соли 1936 таъсис ёфтааст ва тӯли 80 сол даҳҳо асарҳои театриро дар ин ҷо рӯи саҳна овардаанд. Намоишномаи Баҳори Ваҳдат, ки аз корнамоиҳои Эмомалӣ Раҳмон қисса мекунад, мебоист дар охири ин чорабинии фарҳангӣ намоиш дода мешуд. Бо сабаби зиёд давом кардани табрикоту суханрониҳо Баҳори Ваҳдат ба саҳна гузошта нашуд. Ва дар вилояти Суғд ҳазорҳо кило маводи хӯрокворӣ пасифатро оташ заданд. Тибқи маълумоти Маркази назоратии беҳдории шаҳри Хуҷанд, дар 9 моҳи соли ҷорӣ беш аз 6,5 ҳазор маводи ғизоии пасифат ё муҳлати истифодаашон гузашта аз марказҳои савдо ва бозорҳо мусодира шуданд. Ин маводро баъди хулосаи додгоҳӣ ва мақомоти дахлдор дар минтақаи партовҷамъкунии шаҳри Хуҷанд маҳв карданд. Дар ин баробар аз тоҷирон талаб шудааст, ки аз ворид кардани маводи хӯроквории пасифат ва зиёновар ба саломатии мардум худдорӣ намоянд. Барои имрӯз барномаи хабарро хулоса мекунем. То барномаи фардо Худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошад.